дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд дар шаҳри Бӯстон дар кӯчаи 75-солагии ғалабаи шаҳри Бӯстон бинои якошонаи меҳмонхонаи хурди корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири Тоҷикистон бо иштироки намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифт. масоҳати умумии меҳмонхона 1 гектарро ташкил дода, бинои хизматрасонии он аз як ошона ва 7 ҳуҷраҳои қабули меҳмонон иборат мебошад. маврид ба зикр аст ки бинои мазкур дар солаҳои охир аз фаъолият боз монда буд ва то имрӯз истифода бурда намешуд. ҳоло бошад он бо маблағгузории корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири Тоҷикистон дар ҳаҷми 200 000 сомонӣ таъмир ва азнавсозӣ гардида метавонад дар як вақт то 10 нафар меҳмононро қабул намояд. ҳуҷраҳои меҳмонқабулкунӣ он бо тамоми техникаву таҷҳизотҳои зарурӣ аз қабили телевизор, яхдон, рахти хоб, ҷевону дигар ашёҳои зарурӣ таъмин буда ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ ҳуҷраҳои алоҳида 2 нафара, 3 нафара ва оилавиро пешкаш мекунад. меҳмонхона ба таври милливу аврупоӣ оро дода шудааст. сайёҳӣ яке аз соҳаҳои сердаромад ба ҳисоб меравад ва таи солҳои охир шумораи сайёҳони хориҷӣ дар кишвар меафзояд, ки мехоҳанд бо таъриху фарҳанги миллати тоҷик шиносшуда маконҳои сайёҳӣ ва зебоманзари Тоҷикистонро бибинанд. сайёҳон имрӯз Тоҷикистонро ҳамчун як давлати соҳибистиқлолу ободу амн мешиносанд ва кӯшиш мекунанд зимни сайёҳат дар Тоҷикистон хотираи аз ин кишвар бубаранд ва аз ин лиҳоз дар назди меҳмонхона бо истифода аз заминҳои дар ихтиёр дошта мағозаи фурӯши маҳсулотҳои заргарӣ ва ҳунарҳои мардумии тарғибгари фарҳанги тоҷикро ташкил намоянд ва ҳамчунин дар ҳудуди он ҷои сайру гашт, ошхонаи хӯрокҳои миллӣ низ бунёд карда шавад. маъмурияти ташкилоти таъминоти корхонаи воҳидии фулӯзоти нодири Тоҷикистон тасмим гирифт, ки яке аз меҳмонхонаҳоро чандин солҳои сол бекор хобида буд, таъсис дод ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ хизмат намоем. мақсади асосии мо ободии ҳар як гӯшаи ватан аст. Бӯстон яке аз шаҳрҳои саноатӣ мебошад, ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва мақомоти маҳаллии шаҳри Бӯстон сол аз сол ободу зебо гардида истодааст ва барои сокинону сайёҳони дохиливу хориҷӣ дар ин шаҳр низ тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст. дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд дар маҳаллаи Машъали шаҳри Бӯстон майдончаи варзишӣ барои футболу баскетбол мавриди истифода қарор гирифт. дар тамоми деҳоту шаҳру ноҳияҳои кишвар барои ҷалби ҷавонон ба варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим, дур будан аз ҳама гуна амалҳои номатлуб, майдончаҳои хурду бузург, толорҳои варзишӣ, марказҳои касбу ҳунар ва забономӯзӣ мавриди истифода қарор гирифтанд, ки дар натиҷа шумораи зиёди ҷавонон тавонистанд ба намудҳои гуногуни варзиш машғул шуда, дар мусобиқаҳои хориҷии кишвар низ баромад намуда, парчами ҷумҳурии Тоҷикистони соҳибистиқлолро баланд бардоранд. таи солҳои охир баргузории озмуну олимпиадаҳои фанӣ, озмунҳои ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман, илм, фуруғи маърифат ва чандин озмунҳои дигар тавонист наврасону ҷавонони боистеъдодро муаррифӣ намояд, ки ин ҳама аз ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати наврасону ҷавонон дарак медиҳад. имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд сохтмони иншоотҳои гуногун бахшида ба таҷлили 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. дар назди биноҳои баландошунаи шаҳрҳои саноат ва маҳалҳои ноҳияҳои кишоварзии вилоят майдончаву толорҳои варзишӣ ба истифода дода шуданд ва ин иқдом идома дорад. танҳо таи 5 соли охир дар шаҳри Бӯстон шумораи чунин майдончаҳои варзишӣ ба 121 адад расонида шуд, ки ҳамарӯза наврасону ҷавонон аз он истифода мебаранд. бахшида ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон бунёди зиёда аз 15 иншоотҳои варзишӣ ба нақша гирифта шудааст, ки сохтмони онҳо бомаром ҷараён дорад. дар шаҳри Бӯстон як муассисаи давлатии мактаби варзишӣ аз рӯи 11 намуди варзиш фаъолият менамояд, ки 500 нафар тарбият мегиранд. бо онҳо 17 нафар мураббиён кору фаъолият мебаранд. умуман дар шаҳр зиёда аз 4600 нафар наврасону ҷавонон ҳама рӯза ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш машғуланд. маврид ба зикр аст, ки масоҳати умумии майдончаи варзишӣ дар кӯчаи Душанбеи маҳаллаи Машъали шаҳри Бӯстон 1037 метри мураббаъ, майдони футболи хурд бо сабзгардонии табиӣ 322 метри мураббаъ буда, атрофи он панҷарабандӣ шуда бо 4 адад равшанидиҳандаҳои диодӣ муҷаҳҳаз шудааст. сокинони маҳалла миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хосатан ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароитҳои мусоид барои фарзандону набирагон баён намуданд. бояд қайд намуд, ки майдончаи мазкур метавонад барои 1600 нафар аҳолии кӯчаҳои Душанбе 25-солагии истиқлолият ва кӯруши кабир хизмат расонад.
дар паҳлӯи майдони футболи хурд ҳамчунин майдончаи баскетбол дар масоҳати 350 метри мураббаъ ба истифода дода шуд ки масоҳати мунфаршкунии он 780 метри мураббаъ мебошад ва барои дӯстдорони ин намуди варзиш дар он шароитҳо фароҳам оварда шудааст. Бояд қайд намуд ки варзишгарони шаҳри Бӯстон тавонистанд дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ иштирок намуда ба гирифтани беш аз 500 адад медалҳо сазовор гарданд. ба мусобиқаҳои шаҳри ноиби ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ва ҷойҳои намоёнро ишғол намудам. ман хушҳол мебошам ки дар ин маҳал ба майдончаи варзиширо сохта ба мо додаанд ки то ки мо тарзи ҳаёти солими худро ба пеш барем. сокинони маҳалла баҳри сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти маҳаллии шаҳри Бӯстон ҳамарӯза аз пайи ободонии маҳалли худ мебошанд. То имрӯз дар ин маҳалла рангу бори биноҳои баландошёна, 1600 метри мураббаъ мунфаршкунии роҳҳо, мунфаршкунӣ назди биноҳои истиқомати 260 метри мураббаъ ва насби сутунпояҳо бо равшанидиҳандаҳои диодӣ ба анҷом расонида шудааст.